Салом, бинандаи азиз. Барномаи Ахбори Озодиро барои рӯзи 1 апрел ман, Мумин Аҳмадӣ, пешкаш мекунам. Дар ин барнома аз охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон хоҳем гуфт. Сархати хабарҳо: Облава буд ё набуд? Дар вилояти Хатлон хабар доданд, ки нақшаи даъват бар артишро дар рӯзи аввал иҷро кардаанд. Браво, ба сари баланд хизмат кунад, ба адо кунад хизмати ватани Тоҷикистона, мо ризо ҳастем. Бар асари таркиши газ дар масҷиде дар Ӯзбекистон се нафар кушта ва 10 кас маҷрӯҳ шудааст. Намехонанд, ба ватанашон ихроҷ кунед. Вакили Думаи давлатии Русия пешниҳод кардааст, ки наздик ба ним миллион фарзанди муҳоҷирон аз ин кишвар ихроҷ шаванд. Дар Тоҷикистон расман даъвати баҳории ҷавонон ба сафи артиш оғоз шуд ва он 2 моҳ идома хоҳад кард. Дар даъватҳои гузашта аз облава ё бо шеваи зур ба артиш ҷалб кардани ҷавонон хабарҳои зиёде мерасид, вале ҳоло мақомоти Хатлон мегӯянд, дар як рӯз он миқдор сарбозе, ки аз ин вилоят ба артиш лозим буд, фиристоданд ва нақшаро иҷро карданд. Бархе падару модарон мегӯянд, аз сӯи мақомоти маҳаллӣ моҳҳо зери фишор буданд, то фарзандашонро аз Русия баргардонда ба артиш фиристанд. Маҳмудҷон Раҳматзода аз рӯзи аввали ҷалби ҷавонон ба артиш дар вилояти Хатлон гузориш омода кардааст. Дар варзишгоҳи шаҳри Бохтар маросими кулчагазонии садҳо сарбози нав баргузор шуд. Раиси Хатлон гуфт, ин вилоят дар рӯзи аввали даъвати баҳорӣ нақшаро иҷро кард. Ин даъвати дуюм аст, ки ҷавонони диловару ғайюр ихтиёран ба сафи артиш пайваста, нақшаи даъват дар вилояти Хатлон дар рӯзи аввал ба пуррагӣ таъмин мегардад, ки ин ташаббус дар солҳои истиқлоли давлатӣ дар вилоят падидаи беназир аст. Раиси вилоят афзуд, ки аксари наваскарон бо хоҳиши худ ба хидмат мераванд. Инчунин дар бархе ноҳияҳо онҳоро ба курсҳои ронандагӣ ҷалб карда, барояшон шаҳодатномаи ронандагӣ додаанд. Падару модарони навсарбозон низ дар назди бинои комиссариати ҳарбӣ ҷамъ омада, фарзандонашонро гусел карданд. Хизмати хуб кунад, ҷои нағз баромада, 2 сол хизмати ватанро карда биёяд. Солҳои пеш шикоятҳо аз сарбозшикор ва ё облава бештар буд. Инчунин хатмкунандагони донишгоҳҳоро низ пеш аз хатми донишгоҳ маҷбурӣ ба хидмат ҷалб мекарданд. Аммо волидайне, ки имрӯз дар маркази вилоят қарор доштанд, гуфтанд, ки касе фарзанди онҳоро маҷбуран ба хидмат ҷалб накардааст. Ба сари баланд браво, ба сари баланд хизмат кунад, ба адо кунад хизмати ватани Тоҷикистона, мо ризо ҳастем. Ба ватани Тоҷикистон, ба миллати худам хизмат мекунам. Вале бархе хонаводаҳо дар суҳбатҳои ғайривидеоӣ мегӯянд, мақомот онҳоро маҷбур карданд, ки писаронашонро аз Русия фарохонанд. Падаре гуфт, ки писараш нав ва бо пули қарз ба муҳоҷират рафта буд ва ҳукумати ноҳияи Фархор барои ӯ билети бозгашт гирифт, то ба артиш равад. Дар баъзе ноҳияҳои дигари Тоҷикистон, ба гуфтаи шореҳони пойгоҳҳои иҷтимоӣ, хонаводаҳоро даъват карданд, ки писаронашонро ба артиш диҳанд. Ваъда шудааст, ки ба чунин оилаҳо кӯмак карда хоҳад шуд. Ихроҷи зиёди муҳоҷирон аз Русия низ ба беҳбудии даъвати имсола таъсир доштааст. Ҳоло вилояти Хатлон 210 ҳазор нафар захираи ҷавонони хидмати ҳарбиро дорад. Баъд аз даъвати баҳорӣ навбат ба даъвати тирамоҳӣ мерасад. Ва як хабари дигар аз пойтахти Тоҷикистон. Бо гузашти 1.5 моҳ мебоист имрӯз ҷаласаи додгоҳии бозбинии ҳукми марҳилаи аввали парвандаи чеҳраҳои сиёсӣ ва ҷамъиятӣ оғоз шавад, аммо баргузор нашуд. Додгоҳи Олии Тоҷикистон 5 феврал Акбаршоҳ Искандаров, раиси собиқи Шӯрои Олии Тоҷикистонро ба муддати 18 сол, Ҳамрохон Зарифӣ, вазири пешини корҳои хориҷии Тоҷикистон, ва Сайдҷафар Усмонзода, раиси пешини Ҳизби Демократ ва вакили собиқи парлумонро барои 27 сол, Ҷамшед Боев, сарҳанги бознишастаи ниҳодҳои амниятиро 21 сол, Шокирҷон Ҳакимов, ҳуқуқдони варзида ва муовини аввали раиси Ҳизби Социал-Демократро 18 сол, Абдулфайз Атоӣ, сардори пешини раёсати Вазорати корҳои хориҷӣ, 17 сол, Аҳмадшоҳ Комилзода, рӯзноманигор ва муовини пешини раиси Ҳизби Демократи Тоҷикистонро 19 сол ва Нураҳмад Ғанизода, сарҳанги бознишастаро ба муддати 18 сол равонаи зиндон кард. Бар асоси ҳукми додгоҳ дар доираи ин парванда ва ягона зан дар ин парванда, Рухшона Ҳакимова, хабарнигор ва бародарзодаи Шокирҷон Ҳакимовро ба 8 соли зиндон маҳкум карда буд. Хабарнигорони Радиои Озодӣ далелҳои баргузор нашудани ҷаласаи бозбинии ҳукмро пайгирӣ карданд. Ба Барод Юсуфӣ ва Иршод Сулаймонӣ гӯш мекунем. Додгоҳи бознигарии парвандаи машҳури табаддулоти давлатӣ, ки қарор буд имрӯз сар шавад, баргузор нашуд. Гуфта шуд, ҷаласаи додгоҳ ба сабаби наомадани додрасҳо ва додситон ба вақти дигар мемонад. Ба гуфтаи вакили дифои яке аз маҳкумшудагон, ин ҷаласа мебоист имрӯз 1 апрел соати 11 оғоз мешуд ва чун додгоҳи марҳилаи кассатсионӣ аст, дар он бояд 3 додраси додгоҳи олӣ ва додситон ширкат мекард. Аммо вакилон дар дохил ва наздикони маҳкумшудагон дар беруни боздоштгоҳи муваққати Душанбе беш аз 1.5 соат мунтазир монданд. Аммо тавре ки маълум шуд, на додрасҳо ва на додситон ба ҷаласа ҳозир нашуданд. Ҳамзамон ба мурофиа наомадани ҳамаи онҳо ба назари онҳое ки дар ин ҷо буданд шубҳабарангез намуд. Намояндагони додгоҳи олӣ ин ҳолатро шарҳ намедиҳанд. Додгоҳи олии Тоҷикистон пас аз баррасии беш аз 7 моҳа рӯзи 5 феврал 9 тан аз чеҳраҳои машҳури сиёсӣ ва ҷамъиятиро бо гуноҳи хиёнат ба давлат, кӯшиши табаддулоти давлатӣ ва ғасби ҳокимият бо мусодираи амвол равонаи зиндон кард. Наздикони баъзе аз онҳо рӯзи 17 феврал аз зинаи аввали додгоҳ ба додгоҳи олӣ шикоят бурда, хостори бозбинии парванда ва озод кардани наздиконашон шуда буданд. Ҳамчунин чанд созмони байналмилалӣ хостори бозбинии парванда шуда, 130 бонуи фаъоли Тоҷикистон аз раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон озодии Рухшона Ҳакимова, модари 2 кӯдаки хурдсолро дар доираи ин парванда хоста буданд. Ба иттилои дарёфтии Радиои Озодӣ аз наздикони маҳкумшудагон, онҳо аз замони боздошт то кунун натавонистанд, ки пайвандони маҳкумшудаашонро дар зиндон мулоқот кунанд. Ҳатто барои ин ба додгоҳи олии Тоҷикистон ариза навиштанд, вале дар додгоҳи олии Тоҷикистон ба онҳо гуфтанд, ки ҳоло қатъиян иҷозат нест ва бояд мунтазир бимонанд. Дар таркише дар як масҷид дар Ӯзбекистон 3 намозгузор кушта ва 10 нафар захмӣ шудааст. Мақомоти маҳаллӣ мегӯянд, масҷид бар асари таркидани газ хароб шудааст. Бекзод Ҳидоятов, сухангӯи сарвазири Ӯзбекистон, гуфтааст, ки ҳодисаро як комиссияи ҳукуматӣ тафтиш мекунад. Расонаҳои маҳаллӣ аз ҷои ҳодиса навор нашр карданд. Ба навиштаи расонаҳо, газ дар таҳоратхонаи масҷиди Андиҷон таркидааст. Дар навор дида мешавад, ки дар натиҷаи таркиш девору боми масҷид хароб шудааст, вале сӯхтор рух надодааст. Гурӯҳи кории маҳалли ҳодисаро поккорӣ мекунанд. Раёсати корҳои дохилии Андиҷон гуфтааст, ки лӯлаи газ дар таҳхонаи як бинои масҷид шикоф шуда, газ ба таҳоратхонаву масҷид дохил шудааст ва вақти рӯшан кардани барқи масҷид таркиш шудааст. Сар аз имрӯз дар Русия фарзандони муҳоҷирон танҳо баъди супурдани имтиҳони забони русӣ барои таҳсил дар мактабҳои ҳамагонӣ роҳ медиҳанд. Дар ҳамин ҳол як вакили Думаи давлатии Русия пешниҳод кардааст, ки кӯдакони аз таҳсил дар канор мондаи муҳоҷирон аз Русия ба истилоҳ депорт шаванд. Тафсилот дар гузориши ҳамкорам Каюмарс Ято. Михаил Матвеев, вакили Думаи давлатии Русия, талаб кардааст, ки кӯдакони муҳоҷирон аз ин кишвар ихроҷ карда шаванд. Матвеев бо нафраташ ба муҳоҷирон машҳур аст. Ӯ дар шабакаи иҷтимоии Телеграм навишт, ки дар Русия тахминан 800 ҳазор хориҷии синну соли мактабӣ ба сар мебаранд. Аз ин байн, ба гуфтаи ӯ, танҳо 25% бо таҳсил дар мактабҳо фаро гирифта шуданд. Матвеев нусхаи як санади вазорати корҳои дохилии Русияро намоиш дод, ки тибқи он гӯё 75% фарзандони муҳоҷирон дар мактабҳо намехонанд. Ин вакили мардумии Русия иброз доштааст, ки қариб 0.5 миллион фарзандони муҳоҷирон ба истилоҳ кӯчагардӣ мекунанд. Онҳо дар ин ҷо ба кӣ даркоранд? Кӣ метавонад фаҳмонад? 0.5 миллион кӯдаке аз таҳсил маҳруми муҳоҷирон. Онҳо майдончаҳои бозии фарзандони моро банд мекунанд. Онҳо дар галаи гургон ҷамъ шуда, дар ҷустуҷӯи моҷаро ба марказҳои тиҷорат мераванду атфоли моро туъмаи ҳамлаҳояшон мекунанд. Онҳо аллакай ғорату таҷовуз мекунанду мекушанд. Аз 1 апрел дар Русия қонуне ба иҷро даромад, ки бар пояи он фарзандони муҳоҷирон пеш аз сабти ном дар мактабҳо бояд имтиҳони забони русӣ супоранд. Ҳар касе ки аз ин имтиҳон нагузашт, метавонад худро барои таҳсили иловагӣ номнавис кунад. Дар Тоҷикистон аз ин ба баъд агар нафаре дар хонааш аз 10 000 киловатт-соат нерӯи барқ бештар истифода кард, пулашро баробар бо корхонаву идораҳо хоҳад супурд. Нархи 1 киловатт-соат нерӯи барқ барои сокинон 36 дирам, вале барои корхонаву идораҳо аз 40 то 80 дирам фурӯхта мешавад. Аз ин пеш Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, хост, ки барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани пули он ҷавобгарии ҷиноӣ пешбинӣ шавад. Абдуғанӣ Абдуваҳҳоб ва Шаҳлои Абдуллоҳ гузориш медиҳанд. Набояд аз 10 000 киловатт-соат дар як моҳ бештар бошад. Ин маҳдудиятест, ки мақомоти Тоҷикистон барои сокинон дар истифодаи нерӯи барқ ҷорӣ кардаанд. Агар касе ин меъёрро риоя накард, арзиши нерӯи барқ барояш боло хоҳад рафт. Масъулони ширкати Барқи Тоҷик масъаларо чунин шарҳ доданд. Кардани таъриф ба Кумитаи зиддиинҳисорӣ вобастагӣ дорад. Қарори ҳукумат аст, дар ҳамон ҷо гуфтагия, таъриф барои нерӯи барқ, ҳамаи таърифҳо гуфтагия, дар ҳамон ҷо гуфтагия: муштариёни маишӣ, ки зиёда ай 10 000 киловатт дар як моҳ истифодабаришон зиёд аст, ай 10 000 боло истифода бурдагиш бо нархи тиҷорат ҳисоб карда мешавад. Қарори ҳукумат дар ин бора соли пеш қабул шудаву ба иҷро даромадааст. Мақомот мегӯянд, шумори сокиноне, ки дар як моҳ беш аз 10 000 киловатт-соат нерӯи барқ истифода мебаранд, ҳудуди 200-250 касро ташкил медиҳад. Радиои Озодӣ баъзе аз онҳоро пайдо кард, аммо онҳо нахостанд дар рӯбарӯи дурбин суҳбат кунанд. Раиси ширкати Барқи Тоҷик Маҳмадумар Асозода сабаби тасмимро пешгирӣ аз истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ номид. Барои ҳар як, ҳамагон медонем, ки барои як муштарии маишӣ дар ҳаҷми то 3-4 ҳазор киловатт дар як моҳ ин басанда аст барои ҳар як оила, бале, лекин 10 000 аллакай ин нишондаи он аст, ки ягон истифодабарии дигаре ҳаст ба ғайр аз он ҳаҷме, ки зарур аст барои истифодаи маишӣ дар як моҳ. Аз ин боло ҳатман бояд тариф бозбинӣ карда шавад ва вобаста ба ҳамин талаботи мазкур ҷорӣ карда шавад. Дар ҳоле ки сокинон ибрози назар намекунанд, иқтисоддон Фозилҷон Фатуллоев ҷорӣ кардани чунин меъёрро дар низоми ҳозираи энергетикии Тоҷикистон ба нафъи кор надонист. Агар мо системаи энергетикии оқилонае, ки дар Аврупо онро smart grid мегӯянд, агар ҳамин гуна система ба мо ворид ҷорӣ карда мешуд, дар ин ҳолат чунин лимит гузоштан беҳтарин кор мешуд. Лекин аз сабаби он ки тақсимоти системаи барқӣ оқилона нест, ба тариқи рақамӣ, ки системаи smart grid дар Ҷумҳурии Тоҷикистон пурра ворид кардагӣ нест, дар аксарият ҳоло дар 90 фисади системаҳо ин система, ин гуна шароитҳо барои Тоҷикистон як хандаовар гӯем, хато намекунем. Дар ҳоли ҳозир ҳар киловатт соат нерӯи барқ барои аҳолии Тоҷикистон тақрибан 36 дирам аст. Мактабу корхонаҳо аз ин бештар месупоранд, вале ширкатҳои азиму ангуштшуморе чун Талко камтар хоҳанд супурд. Талаботи солонаи ҷумҳурӣ ба нерӯи барқ дар сол 19 миллиард киловатт соат гуфта мешавад. Тоҷикистон дар соли гузашта беш аз 22 миллиард киловатт соат нерӯи барқ истеҳсол ва ба арзиши зиёда аз 906 миллион сомонӣ ба хориҷа барқ содир кардааст. Арманистон эълон кардааст, ки дигар пули солонаи Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъиро намедиҳад. Вазорати корҳои хориҷии Арманистон ба хабаргузории русии Спутник гуфтааст, ки аз ин тасмимаш СПАДро огоҳ кардааст. Ин кишвар қарор дар бораи буҷаи СПАД дар соли 2024-ро имзо накарда, гуфтааст, дигар маблағгузориро идома нахоҳад дод. Соли гузашта Никол Пашинян, сарвазири Арманистон, эълон кард, ки кишвараш аз узвият дар Созмони Паймони Амнияти Дастаҷамъӣ хориҷ мешавад. Эътирози Арманистон ин аст, ки ин созмон дар ҷанг дар Қарабоғ вазифаҳои худро иҷро накард. Ахбори аз ин бештар дар саҳифаи Телеграми мо нашр мешавад, ки пайвандаш дар зери барнома гузошта шудааст. Дар Ютуб, Инстаграм, Иксу Фейсбуки Радиои Озодӣ хабару гузоришҳо бо аксу тасвир нашр мешаванд. Бехабар намонед. Худо нигаҳдор.